пикник мерем гуфта айхона буромадемо як салафан пирашкира харида да пешомондако гирди душанбера шавҳарам тов хӯрондагма. Салом алейкум дӯстони азиз. мо бе кӯдако бе ягон каси дига ҳардумон тоқа қати шавҳарам рафтем пикник. Тасмим гирифтем ки як рӯза мо ҳардумон тоқа мегузаронем. ин рӯзи мо беҳтарин гузашт. Беҳтарин рӯзи мо буд, албатта ки бе приключени нагузашт. озимаш мо да нақл мекунам ки имрӯза пикники мо чӣ хел гузашт. мо ай саҳар ай хона бур омадем, харид кардем, ҳама чимона тайёр кардем, мерем пикник гуфтем. Мо як ҷо аниқ кардагӣ будем ки бояд ҳамунҷа мерафтем. вақти мо раҳ бур омадем отказ шудак да ҳамунҷа нашудак. баъд мо чӣ кор кардем? Ман нағз намебинем. як кора ки гуфтум мекунем, бояд ки вай кор шава. ман гуфтум мековем, миёвем ягон ҷо. бур омадем тарафи ваҳдат рафтем. Да уҷа наёфтем ягон ҷое ки мо шинему пикникмона гузаронем. то қариби норака мо рафтагем дахтаро ягон ҷо наёфтагем. будак як ҷо ёфтем, камтар страшне буд. ман тарсидам, ман гуфтам ки ман да иҷа наметавонам истода. ана ай уҷа бур омадемо абрадна гаштем. душанбе омада да душанбеи худмон як манзараи зебо ёфтем, як ҷои беҳтарин ёфтем, пикникмона гузарондем. наигувакура бинен ки чихе алав хӯрда роҳат када гаштестиян. ман беҳад ҳамахе манзараҳоро нағз мебинам.